шахсан барои ман прокурори шаҳри Зоист 1 соли зиндон талаб кард ва дар охир судя қарор бировард ки Абдурахмони Нолна бегуноҳ мебошад ва аз зали суд маро ҷавоб доданд. Бегуноҳии маро судя тасдиқ кард ва тамоми факту далелҳоро овард. яке аз ҳамон фактҳои муҳим ин буд ки мисол мо худ нарафта будем ба шаҳри Зоист пеши Бобур Раҳматов Музаффар бо тахаллуси барои-натиҷаи, балки ӯ мисол даштамҳову таҳдидҳо ва чандин наводҳо карда буд ва моро даъват карда буд. ва диимаш ин аст ки мисол дар суд доказат карданд ки яке аз ҳамон дӯстони барои-натиҷаи кор бо худ дошт ва аз ҳамин сабаб мисол мурофиаи судӣ бениҳоят осон гузашт. ва мисол дар саволтон ҷавоб метам ки ман розӣ меём ки розӣ нестам бо қарори суд. бениҳоят хуб мешид ки Бобур Раҳматов Музаффар яъне барои-натиҷаи дар ин суд иштирок мекард. шахсан дар мурофиаи якам ки тақрибан 2 ҳафта пеш буд, судя бениҳоят хуб гуфт ки ман худам шахсан дар ҳамин барои-натиҷаи бениҳоят саволҳои зиёд дорам. ва дар душанбе посольствои Олмон яъне ки даъватномаро мехост ки ба Музаффар ё ин ки барои-натиҷаи биспорад ва ӯро ба суд даъват кунанд, аммо посольствои давлати Олмон дар шаҳри Душанбе Бобур Раҳматов Музаффарро ёфта натавонист ва ба ҳадафи худ нарасид. чӣ гуна ки мо медонем, мисол ӯ нафар аз давлати Олмон ба Тоҷикистон фирор кард ва дигар барнамегардад. ин мисол як зарбаи бениҳоят бузурги оппозитсияи тоҷик ба режими худкомаи диктатурии Тоҷикистон ё ин ки режими худкомаи Эмомалӣ Раҳмонов мебошад, чунки ин ягона кӯшиши онҳо буд, ягона провокатсияи онҳо дар давлати аврупоӣ буд. онҳо фикр карда буданд ки мисол омада дар инҷа дар ҳамсоягӣ бо мо мисол тамоми гапҳо ва тамоми корҳоро нисбати мо раво медонанд. фикр карданд ки чӣ гунае ки моро дар Тоҷикистон зулму ситам мекунанд, дар инҷа ҳам иҷоза доранд. аммо вақте ки ин корҳоро дар инҷа карданд ва натавонистанд ва тақрибан дар муддати чанд соат ҷавоб гирифтанд, пас ман фикр мекунам ки ягон ҳамон блогери ҳукуматӣ ё ин ки спортсмени ҳукуматӣ ё ин ки ҳатто худи ҳукуматиҳо берун аз Тоҷикистон дигар ин ҷуръата нахоҳанд кард. ва моро ҳамчунин яке аз ҳамон муборизони ҷавони ин миллат, оппозитсионерҳои мисол ҷавон ягона шанси худро доштем ва аллакай дар оянда мо соҳиби дуюм шанс нестем ва дар ин гуна провокатсияҳои баъзе бадахлоқон, баъзе нохалафон дода нахоҳем шуд. аз ҳамин сабаб танҳо метавонам бигӯм ки мисол имрӯз яъне пирӯзии оппозитсияи тоҷик буд. ва дар масъалаи оянда гуфтанием ки худо хоҳад муборизаи худро давом медиҳем барои тамоми зиндониҳои сиёсӣ дар Тоҷикистон, барои тамоми мусалмонҳои мазлум ки дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо барои дини худашон мисол мазлум мебошанд ва ин ҳукуматдорон ва ин режим онҳоро танҳо барои дини худ ки дини ислом мебошанд онҳо зулму ситам мекунад. мо бошем барои кӯмак ба миллати худ ва ба мардуми худ ҳатто тайёрем ки ҷони худро аз даст бидиҳем. ташаккури зиёд.